ягон маротиба ба шумо дӯстони гиромӣ хоҳиши шино кардан ба мисли дайвингҳо дар уқёнус пайдо шудааст ё ин ки не? ҳадиақал як маротиба ҳам агар ин фикр дар саратон омада бошад, ҳатман ин 5 воқеаи таҳшатангези одамонро дар уқёнус бо мавҷудоти дарранда тамошо кунед ва шояд ки фикратон иваз шавад. Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шавед, зангуларо пахш намоед ва мо наворро оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди нека. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. таҳти рақами 5. барои бисёриҳо ба мисли дайвингҳо дар дохили клетка дар байни уқёнус фаромадан орзуи амалӣ нашаванда аст. Аммо чунин ҳодиса барои ана ин одамон даҳшатноктарин хобашон дар ҳаёташон ба ҳисоб меравад. Ин видео аз наздиктарин наҳанг бо манзараи зериёбии баҳр ки касе дар дохили қафаси ғавси оҳанин сабт кардааст оғоз мегардад. Дар тӯли ҳамагӣ якчанд сония як наҳанги сафеди калон аз куҷое набуда пайдо мешавад. ба оне нигоҳ накарда ки наҳанги сафеди калон якчанд маротиба кӯшиш кард ки ин қафаси оҳанинро шикаста, яъне ин монеаро убур карда ба одамон ҳамла кунад, аммо ба онҳо муяссар нагардид ва хушбахтона ин одамон ба мисле ки дубора дар ин рӯз таваллуд шуданд. хушбахтона мо дар охири видео мебинем ки дайвингҳо аз дохили об баромада бо чеҳраҳои шоди худ хурсандӣ мекунанд ки аз ин ҳодиса соҳу саломат баромаданд. тамошобинони гиромин, шумо ҳатто тасаввур карда наметавонед ки чӣ гап мешуд вақте ки наҳанг дохили ин қафаси оҳанин мегардид. агар тасаввур карда тавонед, комментария дар ихтиёри шумост, метавонед китоби худро нависед ва мо лайк монда видеоро идома медиҳем. таҳти рақами 4. чӣ гуна ки мегӯянд, наҳангҳо на ҳама вақт ба инсонҳо ҳамла мекунанд, аммо мутаассифона аз чӣ бошад ки наҳанги палангин сахттарин ва хатарноктарин наҳанг барои одам ба ҳисоб меравад. махсусан онҳо моҳидоронро дӯст намедоранд ва аз ҷониби наҳангҳои палангӣ ба моҳидорон ҳамлаҳои зиёд карда шудааст. ин видеое ки шумо дар рӯи экранҳои худ мебинед, моҳи июли 2020 сабт карда шудааст ки дар як киштӣ камера насб карда шуда буд ки моҳӣ медошт соҳибаш. якчанд сония баъд дар ин ҷо ҳодисае мешавад ки аз замин видео мефаҳмем ки моҳидор қариб буд ки дилаш аз кор мемонд. албатта ӯро фаҳмида мумкин аст, барои он ки он моҳиҳое ки дар ин об ҳастанд хуб медонад ва мешиносад ва медонад ки онҳо ба чӣ кор қодир ҳастанд. ба оне нигоҳ накарда ки ин ҷавон ба ин тарафу ба он тараф наҳангро мекобад ба хотире ки дуюмбора пайдо нашавад, аммо аз ҳамин видео мефаҳмем ки наҳанг гузашта рафт ва ба ин одам аҳамияте ҳатто надод. ман умедвор ҳастам ки дар ҳаётам чунин ҳодиса қатъи рӯбарӯ нашавам. шумо чӣ, дӯстони азиз? таҳти рақами 3. бисёр сабабҳое вуҷуд доранд ки ба хотири он одамон мегӯянд ки набояд мо дар табиати ваҳш гаштугузор кунем ва ин навор бошад ҳамагӣ яке аз он сабабҳост. чӣ гуна ки дар ин навор мебинем, ин ду дайвинг дар дохили об бозӣ доранд ва ҳамзамон шино доранд. дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддӣ дида намешавад. маҳз барои ҳамин онҳо натарсиданд ва бо дили пур ба ин наҳангчаакҳои хурдакак хостанд ки дон диҳанд. ҳамин буд ки ногаҳон бо ин духтар ин ҳодиса рух дод. вақте ки то охири навормо тамошо мекунем, мебинем ки ин наҳангакҳои хурдакак ҳоло ҳам шино доранд, аммо духтар бошад маълум аст ки ҳоло ҳам дардро ҳис дорад дар ангушташ.
таҳти рақами 2. Агар шумо то имрӯз фикр мекардем ки наҳангҳо ба одамон дар зери об ҳамла намекунанд, барои ҳамин шумо ин наворо ҳатман бояд тамошо кунед. Ин видео дар моҳи ноябри 2011 сабт карда шудааст. Наворе ки мо тамошо мекунем аз он ҷое оғоз мегардад ки ду дайвинг ба дохили уқёнус медароянд бо костюмҳои махсус ва баллонҳои оксигене ки дар пасашон насб карда шудааст. ягон ҳодиса нашуда истода буд. Аз куҷо буд ки ин наҳанг бо суръати баланд омада ба одам ҳамла мекунад? аммо аз чӣ бошад ки ба ҷои оне ки ин одамро фурӯ барад, наҳанг роҳи худро идома медиҳад. ҳамагӣ ӯ як зарба ба ин одам мезанад ва ин одамро дар дохили об аз пой меафтонад. акнун тасаввур кунед ки наҳанг бармегашту ҳамагӣ як қадами дига ба пеш мезад. чӣ мешуд бо ин одам? таҳти рақами 1. ин ягона видеоест дар навори имрӯзаи мо ки ман боварӣ дорам шумо бори аввал шояд дар ҳаётатон дидаед. тамошо кунед бо ин наҳанг чӣ мешавад. мутаассифона мо аниқ карда наметавонем ки ин навор кай ва дар куҷо сабт шудааст, аммо видео аз он ҷое сар мешавад ки дар лави баҳр як наҳанги бениҳоят калон пурпечитоб худро ба ин тарафу ба он тараф мезанад. ин наҳанги сафед аст бародар, наҳанги сафеди бениҳоят бузурги калон. баргард. вақте ки наворбардор изображенияи видеоро наздик мекунад ва мефаҳмад ки ин наҳанги сафед ба мусибат гирифтор шуда будааст, ба хотири он ки дар он оби кам шино мекунад ва бо қанотҳояш бошад ба ин тарафу ба он тараф задан мегирад. якчанд дақиқа пас ин мард мехоҳад ки ба ин наҳанг наздик шуда ӯро ба дастонаш дорад. дар ин навор агар мо пауза кунем бинем, мебинем ки ин наҳанг захмӣ аст ва ҳатто хунаш рафта истодааст. хушбахтона ин наҳанг ягон хатаре ба одамон таҳдид намекард. чӣ гунае ки дар навор мебинем, ин наҳанг сахт захмӣ аст, аммо марговар не, яъне зинда мемонад. кайфияти ин навор дар он аст ки ин мардон тавонистанд ки ба наҳанги сафеде ки бениҳоят захмӣ ва асабӣ буд наздик шаванд. шумо метавонистед дили гурда кунед ба чунин наҳанги бузурги калоне ки ба одам хатари калон таҳдид мекунад наздик шавед, он ҳам бошад дар дохили об. дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. раҳмат ки то ин вақт моро ҳамроҳӣ кардед. дар канал обуна шавед. то видеои оянда дар паноҳи худо. хайр.